Салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки да шумо маъқул мешава. Дастгириҳоятонро фаромӯш накунед азизони дилам. Ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ ки маро дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханонро менависонед. Азизони дилам, имрӯз 15 ноябр зодрӯзи Ёсаминҷон. Ма шумода камтарак навор кардам, тамошо кунед ва дар ҳаққи фарзанди ма дуои нек кардана аётон наброрен. холаҷонош духтаро чӣ хеле ки шумо медонед, мо ден раждени соли нав 8 март 20 феврал хеле чизора ҷашн намегирем ғайри иди қурбону иди рамазон. бароям қадар мо Ёсаминҷона тамошо бурдем, бозӣ кард, тамошо кард, бо овардемша чи пешхона монда, таргоҳи центри пешхона монда бозӣ кард, ҷои детскида. баъд хона омадем, мирға нағз мебинам. мирғам хеқати пиёзу болгариям хали бирон кардамша хурдак ҳарчи намехӯра деҳад барои хурдан мурға метия нашод хурдан. духтари нағзае намехӯра, баъд зиқ мешава модар чӣ хеле. ана мехе духтаро мирға биронш кардам, хе дастархона партофтем, худам, шавҳарам, духтарам шиштем, хурдем. дуо кунем ки духтараки ма калон шава, қуръонхон шава ва хушбахт боша ҳама вақт. ана мехе азизони дилам, ма гуфта будам навори оянда савол-ҷавоб мешава. ма иншолло ки пага ё ки пагаи дигар навори меомадагира ма савол-ҷавоб мекунам, барое ки дераждени Ёсаминҷон ки буд, хостам шуморам бидонем ки дераждениш кае 15 ноябр Ёсаминҷон 15 ноябри 2018. Ёсамин 5 сола шид холаҷонош. худованд кадомет фарзанд дорен соҳиби фарзанд шавед, дастгирӣ кунед иншоалло раҳмон. навори оянда ман саволои шуморо ҳамашда ҷавоб метам. ҳамаи комментариётонро хондам, бисёрита ҷавоб надодам, барое ки занҳо ва донишҷӯ духтаро, ман имрӯз шуморо боз қатъиян нами хоҳаракам шинос мекунам ки дар компанияи Атомӣ кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. кор дар хона тариқи телефонаи духтаро, дар шумо фақат телефону интернет дар кораи тамом. шумо сум расход намекунед. компанияи Атомӣ корейский компанияи духтаро, шумо дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом, яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯза, айзвания намеғалтен духтаро. духтарои хушрӯи ма, пас фурсат аз даст натен. будроен қатъиян хоҳари беҳтарини ма кор кунед. орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба компанияи Атомӣ амалиш кунед духтаро. касе ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, хоҳари ма тайёрае ки кора дар шумо буфаҳмона ва чӣ хел роҳи пул кор кардана дар шумо ёд бита духтаро. ҳеҷ қинӣ надора, осонае кор духтаро. ман боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешава. бисёриятон савол метен ки дар Германия бошем, дар иҷа бошем, мешава. дар ҳамаи ҷо духтаро мешава, дар ки ҷое бошен мешава, фақат хоҳиши кор кардан дошта бошен тамом. касе ки кор кардан намехоҳад, ширкати Атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои тамоми дард даво чӣ дорад, дору дорад духтаро. шумо метавонед заказ кунед, хоҳарҷон ба шуморо роӣ мекуна. ҳатто касоне ки фарзанд надоранд, аз ширкати Атомӣ дору заказ кунед. аввалаш Аллоҳи меҳрубон, баъдан доруҳои шифофармои Атомӣ шумода кӯмак мекуна. иншолло ҳам шифо меёбед ва ҳам фарзанддор мешавед духтаро. беҳтаринои ман ногуфта намонад ки ба наздикии ширкати Атомира дар Тоҷикистон мекушоянд. шумо метавонед дигар бемалол борои заказ кардагитона бигирен. пункт видачаш мешава, чизош мешава, офисои калон-калонш мешава. бароям қадар ҳолиам сари вақтае метавонем ки будроен кор кунен. ранги анами занҳои тоҷики мо муваффақ шен ва маблағ ба даст биёрен. касе ки канали ман мерава салом расонем, бениҳоят хурсанд мешам азизони дилам. яҷоя бошем. молодец букун. молодец. духтари ман молодец. зодрӯз муборак. зодрӯз муборак ҷонёча. Корчача.
корча чарабин бикешамоша иҷада духтаро мехеб мо барои хирсандӣ Ёсаминҷон болошта 5 дона шам мондем пуфк накутем хирсанд шавад духтаро оли пайдо мешава одаме ки мега ки кофирӣ карден хеле карден рости гап мо ягон музика намондем намемонем рақс намекунем ё ки одам файрод намекунем просто ҳамихе худам шавҳарам духтаракам шиштем барои ҳамин хирсандӣ шама мондем ки пуф куна хирсандӣ куна кӯдак хай касе чӣ хеле қабул мекуна ин мненияи шумо ҳай намихе азоин дилам иҷада бурдем ша бозӣ кард ҷои бозӣ кунаки кӯдакода шумо да бо наворш кардам тамошо кунен холаҷонош духтарои хушрӯйи ҷанавора ба охир мерасонам худованд нигаҳбонтон боша дар ки ҷое бошен сиҳат саломат бошен модарои азиз апаву хоҳаро бародаро аллои меҳрибон ҳаматона нигаҳбон бошад дунёро тинч кунаву дар ҳеҷ ҷо ҷанг нашава худованд ба мардуми фаластин сабри ҷамил насиб гардонаву тифлакҳои бегуноҳ азоб накашану мардуми мусулмона дар паноҳи исматш аллои меҳрибон нигаҳ дора айдаст мо фақат дуо кардан меояд тамом дӯстони азиз худо нигаҳбон то видеоҳои оянда азизони дилам.